ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорун ТЖ. дар намури имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка биҷиқед. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. дар видеои имрӯза инавихе мошинҳои бародаро, видеора то охир тамошо кунед ва фикротона дар комментария нависед. чӣ хел мошин аз шумо дар корай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107, соли бароришаш 2007, объем мотор 1.7, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. состояниш 100% аст. яксола ҳуҷҷат дорад. нархаш 26000 сомон, ба рубл 193000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. касе хоҳишмандай, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария бинависед. касе дар канали мо меҳмон аст, ҳатман дар канал обуна шавед. як рӯз пас видеои нави мошинҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови хачубек. соли бароришаш 1995, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст. задагӣ пусидагӣ надорад мега. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 26000 сомон, ба рубл 193000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли бароришаш 1995, объем мотор 1.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. состояниш 100% аст. нархаш 18000 сомон, ба рубл 133000 рубл мешавад. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли бароришаш 2003, объем мотор 1.6 инжектор, сӯзишворияш газ ва бензин, гази евро 4, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 10 моҳи дига дакиме дорад. аккумуляториш нав, 4 баллонди нав дорад. 2 электропакет. кондитсионериш кор мекунад мега. состояниш 100% аст. задагӣ
пусидагӣ надорад мега. Нархш 50,000 сомон ба рубл 372,000 рубл мешавад. агар ки харидори аниқ бошад бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ Мерседес Сечка. соли бароришаш 1996. объём мотор 1.8. сӯзишворияш бензин. коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе 4 баллонди пачка дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 1 сола тонировка. мошин состояниш 100% аст. нархш 47,000 сомон ба рубл 350,000 рубл мешавад. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳазор раҳмат ки то охира қатъи мо ҳамроҳ будед. агар шумо лайк мондагӣ набошед, дар видео лайка монед ва фикротона дар комментария нависед. чӣ хеле мошин дар шумо дар корай, ҳатман дар комментария фикротона нависед. мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.